Кардагитона ҳазор гардона. Касе ки ҳамин бачаи мада ёрдам мекунад, Худованд илоҳим дар амону ҳамавақт нигаҳбон шавад. Беруна надида. Агар ки, мақсад, бо шахсое бошанд, ки кӯмаки барои пули телефон, барое ки агар гӯянд, шахсан харем, вай кунанд, бо и хелам хуб мешавад, акаҷон. Ман ранги шумо наметавонам. Ёрдам кунем, омада мисол ёрдам. Чикор кард агар буда? Рақамша бугӯ. Бародарони азиз, мо ина омада, ки ина қати апаи Шабнам, бародару, мо як хона омадесем, ки як модар муроҷиат кард дар сайти ҳамин апаи Шабнам, муроҷиат кард, ки канали Осиябону муроҷиат кард, ки бием, як фарзанд дорум, кӯшиш кунем, ҳаракат кунем. И хоҳарак моро, ки мешиноса, мо инро дар шаҳри Екатеринбург дастгирӣ кардем, илтимос ва хоҳиш кард, ки бием, ҳамин додаракам якҷоя дастгирӣ кунем, ҳа. Бале. Мешина, метавонӣ биромада? Ман акаи беҳтарине, ки вақтишта ман да ёрдам кардам, умра овардум. Ман калим дорам. Мезанам, гуфта будам, додараке, ки суҳбат карда наметона, ба кӯмаки мову шумо, мақсад, дорам. Шинака, шумо мақсад, ба кӯмаки мову шумо ниёз дорада, бояд ябо кӯмак кунем. Надорад, электронӣ коляска да ниёз дорад, на ки электронӣ коляска надора. Баъд 1 сол шуд, ки ин берунам дидагӣ неста. Беруна? 1 сол шуд, ай вақте ки ҳамин коронавирус, ҳамин бемориҳо шудагиай, и беруна дидагӣ неста. Хай, боз ай модари худаш суҳбат мекунем, ай модар пурсон мешавем, ки и додарак мо чӣ дард дорад. Ай маълумоте, ки омада модар додан, ман ҳамира хостам шумо. Соз кардем. Худатон ба ҳамин аҳвол бо мехоҳем, ки як каси дигар дастгирӣ кунем, барое ки ҳамин аҳволом мехоҳам, ки ба мисли ман будаги одамо ҳамин хел омада, ҳамин хел инсонора кӯмак расонанд, ки то ин ки ба дигар инсоно дарси ибрат шавад. Манам азоб кашидагим дар зиндагим, дар дармандим. Шумо худтон хай шоҳид ҳастем, бо ман будем ва миннатдорам, ки, мақсад, гапи мара рад накардем. Бародар, ина бо ҳамроҳи ма бо ба дидорбини ҳамин додараки азизмон омадем. Саломат боша. Модарҷон. Не ҷон, хеле хеле табортон баъд бо вай накунад, ки, мақсад, беиҷозати мо ҳамин кор шидагиай. Чӣ мехоҳем шумо ба президент? Акун бачаам 18 сол шуда, мехелай дар ҳамин 18 сол, модарҷон, ман худам фарзандам, ман худам калон кардагиам. Ҳозир чизе ҳаст, гӯем. Ҳозир сол замони хеш табор ёрдам карданаш нест. Медонем, ки зиндагӣ чӣ қадр қин. Бале, бале. Вай худша мебарад. Ман пеш, вақте ки саломатим, худам айгудаки маъюбум, ба вуҷуди маъюбим нигоҳ накардам, ман чор фарзанди худам калон кардагиам. Модарҷон, шумо чӣ маъюбӣ доред? Ман маъюби айгудаки сухтагӣ дорам. Ман ҳамин фарзандма то ҳамин 15-солагиша ман тамоми корҳое, ки барои ки ҳамин дар кор кардагиам, 80 курс массаж гирифтагиам, Чорбоғ дахо рафтагиам, физлечебница Ленинобод дахо рафтагиам, чизе ки тонистагиам кардагиам, не ки саломатӣ ҳамина поша барқарор карда натонистагиам. Вақте ки ами Осиябони роҳ дидиму гуфтум, ки хоҳарҷон, ман хе бачаи маъюб дорам, ҳамин бачаи мада коляскаи электронӣ дар кор. Ман як каса дидум, як шахса дидум, ки худаш рафтеста коляскаш. Рӯзое меша, ки ман коляска ҳамина кела кардан дар дастои худ, ман маъюба, дастум вай. Ба ҳамин хотир ҳамин хоҳарака гуфтам, агар мумкин боша, коляскаи ами электроникӣ ёрдам карда тонан, ёрдам кунанд. Баъд Креслое ки вазбин астае, ки ҳам тагашда горшок дора ку, вақте ки ҳамда шинонӣ, ки нағалта, ин худша дошта наметона. Исусу агар мумкин боша, ягон ҷо вай, агар ин шахс гуфтанд, ки мара ёрдам кардагиам, ба хориҷи кишвар бурдагиам, ман пеш намегаштум. Ина, худо ба шукрам, қа мегардам. Агар шахсоне бошанд, ки каме ҳам бошанд, бачаи мана дастгирӣ кунану то ман ами ваёи мада вай карда, ман хеле миннатдор мешудам. Барои шумо танҳо як коляска лозим аст? Коляскаи маъюбӣ дар кора. Агар тонам ёрдам карда, ки лечение вай кунам, лечение кардан дар кораша. Чандин сол шуд, ки дига бачаи мана массаж намегирам. Рафтам чанд бор, гуфтам, не, дига намекунем массаж. Шумо то ҳола дар ягон ба ягон ҷо муроҷиат кардагӣ ҳастем ё не барои кумитаи ёрдам? Ҳастам. Кай агар ами моҳҳои шарифи Рамазон шавад, тарафи ҳукумат агар ами ягон 10 кило орду я баклажка роғану вай боша, аи хеле кина дору, уколу хеле ну ҳеҷ ҷо ҳеҷ вақт ёрдам намекунам. Кумитаи занон чӣ? Кумитаи занон 100 боро рафтагим, ҳеҷ ёрдам кардагӣ нестам. Шумо Осиябонуро, апай Навшара, шумо дар роҳ диден ё ки дар интернет? Ман дар ҳами ҷамъияти маъюбон рафта иста будам ва ҳамин каса дар ҳами роҳ дидам. Баъд пешаш омадам, гуфтам, ки хоҳарҷон, шумо, ҳами бачаи ман телефон надора, мехоҳад, ки телефон гирада. Ба ҳамина гуфтам, ки ҳами Алиф Сармоя пешашда дидам. Гуфтам, намешава, ҳамину ман ҳами бачаи мада қарз, яъне якта зиқ мешава, охи берун намебирояд, як вай гирам, ки ваё гуфтанд, ки мо хел дода наметонем, ёрдам карда наметонем. Бале, баъд, акаҷон, мо яке дигар бо модар суҳбат кардем, ки иншолло фардо ман бо ҳамин додарак, ҳарчанд ки қин бошад, бо ҳамин додарак, бо ҳамин модар мехоҳем, ки рафта шахсан ҳамин додаракда ба номи ки чанд қайд пенсия мегирад, бе комиссия, бе чӣ, мо дар ҳамин телефон гирифта тонем тием, ки то ин ки ина як сол шуда беруна надида. Агар ки мақсад бо шахсое бошанд, ки кӯмаки барои пули телефон, барое ки агар гӯянд шахсан харем, вай кунам, бо и хелам хуб мешавад, акаҷон. Ва, модарҷон, як савол дига тунтуна. Вақте ки ман дар интернети худ гузоштам, ба шумо ягон кас занг зад, ёрдам расонид? Ай Москва занг задам, як бача рафтаги, шумода занг задам. Бале, ба ман рафтан. Як бародаре, ки ӯ мара, бародаро, як чиз дига мегӯм, он бародаре, ки мара мешинохт, мақсад моро апа гуфта ҳурмат мекард, вақте ки ман ира дар сайти худа дар сайти худ Ютуб мондед. гузоштум, вай дид ва хост ҳам ба ман шахсан ёрдам кунад, ҳам ба ин додараки азизам. Ман аз номи ҳамин хай модар бо худашон ташаккури худшона гуфта будам, бозам агар хоҳанд мегӯн, лекин ман аз номи Ман қафо ҳамина занг задам, ки ё телефони ман Не, вай расия нашуд. Намешава охиҳо. Аз номи худам ва аз номи ҳамин додараку модар ман миннатдор ҳастам. Ҳамун додаре, ки якум мақсад ман видео гузоштум, Занг зада пурсон шудам. Пурсон шудан, ки ҳо, апа, ҳамин Раҳмат. Ман вай кас ба худшонда гуфтам, орзуи ягонаи ман, ки шумо агар дар шаҳри мусофирӣ бошед, Худованд шуморо нигаҳбон шава ё соқу саломат дар пеши падару модару ёру бародар, зану фарзандтон соқу саломат баргарден. Илоҳим, яке кардагитона Худо ҳазор кунад. Баъд, акаҷон, як чиз дигар дар қайд кунам: ин модар худшонам беморӣ дорад, бемории қалб дорад. Як чанд рӯз пеш занг кардам, гуфтам, беморхона рафтаистам. Пурсон шудам, барои чӣ? Гуфтам, ки қалбам чӣ кардиста. Ман ҳами бачаам хатаи дуюм этаж ғалтидагим, позвоночникам лад ёфтагӣ. Ман дига ҳами дастонам хелам боша, ман кор мекардам. Ман ҳеҷ вақт хонаи ягон хешу табор, ҳеҷ кас нарафта, як тинон пурсидагӣ нест. Ман хел шахси барномусум, ки то дами охирам маъюбам бошум, хизмат карда, меҳнат карда. Ман ҳамаи кора кардагиам дар дунё, коре нест, ки ман накардагиам. Фарзандома нони ҳалол қати калон кардагим, лекин вақте ки қатиями ғалтидум, ай дуюм этаж позвоночникам лад ёфт, ман 3 сол шуд, кор карда наметавонам. Кадом беморӣ дорад ин? Ин ДЦП. ДЦП, ин фалаҷи майнаи сар мешавад ба ваи худамо. Аку ин хайр. Худо худаш медонад. Аз ҳама асос барои шумо як коляска. Электронный коляскаю, баъд гуфтам ко қадреноки ки шиштатони. Креслаи аз бинеками барои маъюб дар корайку кишинак дошта боша бо. Ранг ба мисли кашок. Барои хона, дар хона. Монум ки хел исусу нағалта. Дар шаҳри Екатеринбург як бародар буд. Ана мо рафтем хонашда, ҳам хеле дута мондагӣ буд. Якташ мо мегашт, якташ фақат дар ҷош меистода, авқот мехӯрд. Май модари азиз, раҳмат барои мақсад маълумотатон, барое ки моро даъват кардем. Мо иншоллоҳ пешкаши мардум мекунем. Худо хоҳад, мардуме ки хайрхоҳ бошанд, мардуме ки ягон мақсад ё кӯмаки худо расонданӣ бошад, ба куҷо муроҷиат карда метавонанд? Номрои телефони дастӣ дорем, ки мо номрои телефони шуморо монем? Нафароне ки мо карта намегузорем, барое ки мо агар карта гузорем, мақсад, картаи шумо агар тоҷикӣ бошад, ай Россия охир намешавад. Ай Россия, Ман рафтам, худам гузарондам, ман худам ки картаи Ай Россия Сбербанк метавонад гузаронда? Бале, гузаронда метавонам. Ман худам шахсан. Бале. Ай Россия метавонад шумо гузаронда? Тоҷикистонам метавонанд ки гузаронанд, ай Россия метавонанд ки гузаронанд. Ман худам шахсан и чиза бо ҳамин модар рафтам. Карта доред, нафарҷон? Ҳамун карта агар иҷоза бошад. Хай, картатонро биёрем, майли, номеротонро мемонем, картатонро мемонем. Касе ки чӣ қадаре ки тона, ҳамоқа мақсад кӯмак кунад, ёрдам кунад. Ва нафаре ки мехоҳад дастгирӣ кунад, ва нафаре мехоҳад ки мақсад коляска хара, марҳамат, ба ҳамин номерҳо занг занед. Номрои модар, номрои туро монам дар поёнаш. Бале, номерои ман монам. Кадоме ки агар хоҳад шахсан биям бо ман, ҳамин масалан ба мисли шумо мебинем, модарам мебинем, ҳамсӯҳбат мешавам. Касоне ки хоҳанд, кӯмакшон расонам. Саломат бош. Ба хотири ки худам ки дарманд ҳастам, ба хотири дармандии ҳамин додар ман кӯшиш мекунам ки як мушкили ҳамин модара. Не, не. Ӯ бача чанд пул гузарон? Дар карта гузаронда ҳамон одаме ки ту дар интернете, дар сайти худат монде. Сайта чӣ ном дорад? Осиябону сайти худат. Дӯстони азиз, ман ссылкаи канали хоҳарам мемонам. Даромада дар ҳамин каналаш обуна шавед. Иншоалло, ин хоҳарак гарчи маъюб бошад, дар шаҳри Душанбе кӯшиш мекунад, ки дигар додаракҳо, хоҳаракҳое ки мисли худ дарманд ҳастанд, ҳамонро дастгирӣ кунанд. Агар шумо дастгир хоҳем, ки ҳамин хоҳарак кораша давом диҳад, пас ин хоҳарака дастгирӣ кунед. Шахсан бо модар рафта, ҳамин картара кушода будем. Шумо боз ёрдам кардед, ки ҳамин модар соҳиби карта бошад. Рақами карта 62 33 51 01 11 12 77 38. Чанд кор мекунанд? 0 0 0 сета 0, давомаш 600 882. Бале, модаро, модарҷон, раҳмати калон. Бародаро, мо бо ҳамроҳи акай Парвиз ира мо ҳам ман мепартом, ҳам акай Парвиз иншоалло мепартоянд. Мо шахсан, боз мегӯм, ман рафтам, бо ҳамроҳи модар кушодем карта. Ба ҳамон номерое ки масалан мо карта кушодагием, ҳамонро ман мегузорем ҳардумон. Боз кадоме ки мехоҳад ки мақсад шахсан маълумот гирад дар бораи ё ки ягон занг зананд, ягон дастгирии дигар. Боша, марҳамат, метавон дар рақамҳои ман занг зананд, муроҷиат кунам. Ман мебиёрам, ба мисли акаи Парвиз мебиёрам, ҳамсӯҳбат мешавем, ёрдами худро шахсан мегузорем. Забони русира уқае ки и мефаҳма, ҳар одам намефаҳма. Лекин чӣ қадар доноям. Ман худам шахсан вақте ки ман мебиём, фақат аз ман чӣ мепурсад? Ба ман телефон овардӣ? Саломат бош, саломат бош. Ина додарак, иншолло, ягон кас ҳаст, ки бо планшет гирифта меорад телефонне. Иншалло. Хай, бародари Парвиз, як бор дигар миннат дорам аз шумо. Ҳеҷ гап немондааст. Рад накардем, мақсад, бо ҳамроҳи ма ба пеши модар омадем. Худованд шуморо баракат диҳад, ҳама вақт сафари бехатар диҳад, соқ саломат дар сари фарзандатон, ҳама вақт соқ саломат бошед. Худованд як кардагитона ҳазор гардона. Касе ки ҳамин бачаи мада ёрдам мекунад, Худованд илоҳим дар амонаш ҳама вақт нигаҳбон шавад. Дӯстони азиз, ин амо қатъи апай Навша омадем. Дар ҳамин ҷа ҳаме апара ман дида худам, мана чихе ки шумо дидаестем, ба ҳамин азоб ҳатто аями чӣ гузашта наметавона. Омада бо як додараки дигара дастгирӣ кардаистанд. Шумо чӣ фикр дорем? Фикр ақидатона дар комментария бинависем, дӯстони азиз. Бародари Парвиз, як бор дигар миннат дорам аз шумо, Ҳеҷ ки гап немондааст. рад накардем, мақсад, бо ҳамроҳи ма ба пеши модар омадем. Худованд шуморо Саломат баракат бош. диҳад, ҳама вақт сафари бехатар диҳад, Амин. соқ саломат дар сари фарзандатон, ҳама Амин. вақт соқ саломат бошед. Худованд як кардагитона ҳазор Амин. гардона. Касе ки ҳамин бачаи мада ёрдам мекунад, Худованд илоҳим дар амонаш ҳама вақт нигаҳбон шавад. Амин.